донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳ Темур нахустин муассисаи пуриқтидори олии касбии кишоварзии ҷумҳурӣ ба шумор рафта, аз рӯи шакли таҳсили бисёрзинагӣ, бакалавр, мутахассис магистр ва доктор, аз рӯи ихтисоси PhD, хоҳишмандон ва довталабонро дар 10 факултет аз рӯи 53 ихтисос, ки 7 он ҳамгиро буда, дар кластерҳои якум, дуюм ва панҷуми Маркази миллии тестӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта шуданд, барои таҳсил ва илмомӯзӣ даъват менамояд. дар 51 кафедраи донишгоҳ бештар аз 460 нафар омӯзгор аз ҷумла олимону мутахассисони соҳаи аграрӣ ва донишмандони дигари фаннӣ, ки дар риштаҳои агрономӣ, агробизнес, ба ҳисобгирӣ ва молия, боғдорӣ ва биотехнологияи кишоварзӣ, иқтисодӣ, идораи замин ва геодезия, гидромелиоративӣ, тибби ветеринарӣ, зоомуҳандисӣ, механиконии кишоварзӣ ба донишҷӯён сабақ меомӯзонанд, дар миқёси ҷумҳурӣ ва берун аз он шинохта шуда, маҳорати баланди тахассусӣ доранд ва метавонанд шуморо бо муҳимтарин паҳлӯҳои интихоб намудаи касбатон ошно созанд. имрӯз хатмкунандагони ин даргоҳи таълимӣ дар ҳама соҳаҳои мухталифи ҷомеа сарбаландона кору фаъолият намуда истоданд. дар донишгоҳ ҳамчунин пойгоҳи бузург кафедраи ҳарбӣ амал менамояд, ки донишҷӯён метавонанд усулҳои гуногуни низоми ҳарбиро аз худ кунанд. шӯъбаи идоракунии фаъолияти байналмилалии донишгоҳ имрӯз ҳамкориҳои судманду густурдаро дар доираи 146 созишнома ва 19 лоиҳаҳои ташкилоти байналмилалӣ бо бештар аз 24 давлати дунё бароҳ мондааст, ки ҳамасола 50-60 нафар донишҷӯёни донишгоҳ барои гузарондани таҷрибаомӯзии истеҳсолӣ, мубодилаи академӣ ва таҳсил дар зинаҳои докторантура ва доктор аз рӯи ихтисоси PhD ба хоҷагиҳои пешқадам ва донишгоҳҳои бо нуфузи давлатҳои Олмон, Русия, Италия, Дания, Шветсия, Норвегия, Индонезия ва Ҷумҳурии Халқии Хитой сафарбар карда шуда, малакаи касбии мутахассисони ин давлатҳои тараққикардаро аз худ мекунанд. ҳамзамон 13 бинои таълимӣ, 220 синфхона, 69 озмоишгоҳи таълимӣ, 2 хоҷагии таълимӣ таҷрибавӣ, китобхонаи электронӣ, озмоишгоҳҳои гуногуни фаннӣ, марказҳои назария ва амалияи донишгоҳӣ метавонанд ба гирифтани маълумоти интихобнамудаи касбии шумо заминаи мусоид фароҳам оваранд. шароити хуб дар хобгоҳи донишгоҳ барои донишҷӯён, ки аз ноҳияҳои дурдаст мебошанд, муҳайё аст. барои гирифтани маълумоти бештар ба суроғаи донишгоҳ, шаҳри Душанбе, хиёбони Рӯдакӣ 146 метавонед муроҷиат намоед ё бо телефонҳои зерин 915 18 17 17 224 72 07 ва сомонаи донишгоҳ cw.tajaground.tg пайваста дар тамос бошед. дар Маркази миллии тестӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон шумо метавонед рақами рамзии донишгоҳи мо 103-ро интихоб намоед.